салом алейкум ҳамватанон, дӯстон ва бинандагони азиз. умедворам ки сиҳат ва саломатен ва бояд ба қадри сиҳату саломатӣ ҳар як таимои шумо бирасем ва аз он ҷумла як неъмати бигем саломатӣ ёки неъмати бигем офията барои мо шумо муҳайё мекунад Парвардигор. Яъне шукрона бояд аз тарафи Парвардигор дошта бошем. Яъне аз ҷониби Худованд барои мо шумо бигем неъматҳо, аз он ҷумла неъмати саломатӣ насиб шудагӣ, бояд мо шукргузори чунин неъматҳо бошем. Ва як наворе ки дар саҳифаи мигем иҷтимоӣ дидем, дар ин навор як сардухтуре ё шояд нимча духтур бошад ё духтур бад, ба ҳар ҳол дохили ҳамун бинои бигем беморхона буд. ӯ кадом намуди бигем балнесаҳай ворид мешавад, чашмаш ба як зани ҳиҷобдор ё ки мо сатрпӯш мегӯем, сатркан меафта. Дар ҳол мегӯяд ки сатрта бигир. ӯ ҳам хеле занае, шояд ки метарса, ноилоҷ мегира, яъне намедонам ба гуфти мо шумо тоҷикӣ мебанда ё ба гуфти режим, яъне ранги муаммоҳош мебанда. Аз ҳамунҷо гуфта мерава ҳамин сардухтур, яъне ҳамун таҳқирша ё ки ҳамун бигем таблиғша ба забонаш мегӯяд ки иҷа ба шуморо Эронай ё Арабистонай, бирен дар ҳамунҷо зиндагӣ кунед. Яъне имрӯз сатрдорора айватан бигем ки сир кардестанд. Шумо мефаҳмед? Бирен дар Арабистон зиндагӣ кунед, бирен дар Эрон зиндагӣ кунед, сатр мекунед. Агар не юбкадорора сир кунед, бираванд дар Аврупо зиндагӣ кунанд, дар Россия бираванд зиндагӣ кунанд. Ва худшон кастум бурукдоранд, моли бобоҳои мо буд, ай фарҳанги тоҷикияе. Бирен агар не биё мо ёро сир кунем, бираванд дар дигар давлатҳо ё зиндагӣ кунанд ки ё кастум бурук доранд. Чӣ ба ҷомау ҷелақати мегӯем ки кор дар намераванд, ба бар намекунанд худшон. Душмананд. Арабистон зиндагӣ кунед, буред дар Эрон зиндагӣ кунед, харид мо хатӣ. Салом алейкум расулу. Хушуд. мо шумо сарқонун дорем. ҳамин сарқонуне дар ватани мо шумо ки ба гуфти режим ҳама бояд ба ҳамон амал кунад. Не ки худшон намекунад. Ира мо шумо медонем, дар ҳамин сарқонун Тоҷикистона давлати ҳуқуқ бунёд, демократӣ, дунявӣ ва озод васф мекунад. Яъне Тоҷикистонда ту метавонӣ ки ба ҳар либоси набоша, ҳар либос юбкаҳай, ҳиҷобай, сатрай, чизе набоша, ту метавонӣ ки ба бар кунӣ, бипӯшӣ, фир бигардӣ, тамошо мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ. мувофиқи қонун, сар қонун. Фарқ надорад, боз мегӯям ки ҳар як нафар дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад, бояд мувофиқи сар қонун, яъне ки пайрав ё ки амал кунад. ҳар либоси, ҳар гапи ҳатто нигоҳ кун, бояд ки мувофиқи сар қонун бигирем. ҳар як нафар озоде дар сухан кардан. мо дидем дар бигем кӯчаҳо наворои пеш аз ин бадбахти духтурда наворои дигар буд ки аз ҷониби мақомоти қудратӣ, яъне ҳарбӣ мегӯем, ё ки вазорати дохила боша, ё ки амният боша, дар раҳҳо, дар дигар хиёбонҳо, дар ҳатто пеши корхонаҳо ба занҳои бигем покдоман, ҳамин ҳиҷобдору сатрдор маҷбур ё ки бигем таблиғ мекардан, ред мегзаронданд ки бигирен сатротона, ки пешвои муаззам фармон додагиай
тоҷикистонда мамнуай тамом пешво ки гуфт ура во ҳамчун як қонуни алоҳида ҷонибдорӣ ва пайравӣ мекунанд. имрӯз ай ҷониб як духтур нигоҳ кунед, духтурам ғайрат карда, шуҷоат карда, нотарсида нигоҳ кунед чӣ мегӯяд. ҳолое ки қонунӣ нест, и гапи худаш як таҳқирай, мувофиқи гапаш бояд ҷазо бигирад. нигоҳ кунед, ташаккур ба як теъдод аз ҳамватанои мову шумо ки 2 моҳ пеш ё 3 моҳ пеш вақте ки қонуна пешниҳод карданд ки ҳамин сатри ҳиҷоб расман мувофиқи қонун, яъне дар чорчӯби қонун айбайн бурда шавад, яъне касе накуна. не ки шумо эътироз карден, навор хати ки мо розӣ нестем ай қонунтон, моро намефора ки занои мо, модар хоҳарои мо пешбарои ҳуй ё ки яъне сарилиҷ бошанд. ҳукумат ин режим тарсид, қонунро қабул накард. диден вақте шумо эътироз карден, во беақл нестанд, кӯдак нестанд, дар осмон зиндагӣ надоранд. во шунавиданд, диданд, ҳатто маслиҳат кардан, яъне фикр кардан ки намешавад, мардум бедор шуда намешавад ин қонунро қабул кунем. не ки дар муқобили барномаҳои зиёд резонданд, яъне паҳн карданд, барномаҳои беҳад зиёд барои сарлиҷ кардан, пешибарлиҷ кардан, барномаҳои зиёд резонданд, ё ки бигем ки пешниҳод карданд, ё ки таблиғ доранд. мо шумо бехабарем. аз он ҷумла фестивали мӯи хушрӯ, чеҳраи хушрӯ, келани хушрӯ, ин чизое ки дар расунаҳо агар касе пайгирӣ кунад дидагиай. хоб нигоҳ кунед, мо мувофиқи қонуни дунёӣ бо мегӯм. олакай шариат бигиремш ку и духтури бадбахта чӣ гапи бигӯӣ, чӣ коре кунӣ, ҳақ дорӣ. мувофиқи шариат. мо имрӯз на худоро гӯш мекунем, на расула, на қуръона. ман изом мекашам амтари нафаре ки дифоъ ай модар, ай зан, ай як бигем ҳамватан накунав, бо бигам ман мусулмонам. валлоҳ ман изом мекашам. ай бай чӣ хел мегӯӣ ман мусулмонам? мусулмон нафареро мегӯяд маънии мусулмон чи ай? таслим шидан, сархам кардан дар гапҳои худову расул. медонем ки сатр кардани фармони парвардигор ай. гапи ягон инсон нест. гапи худо кишид, гапи инсонҳо як тараф меравад. гапи инсонҳо як тараф меравад. гапи худо дар дараҷаи аввал, дар сафи пеш ай. хоб мо гуфтем ки хайна мо шумо имрӯз ай ислом бигем ки итоат ай пайравӣ намекунем. би ошкор бигем, парвои худову расула ислом надорем, майли ин тараф. мувофиқи қонуни дунё қачиба намекунем амал. яъне сарқонун барои мо шумо иҷозати эътироз метаҳад. эътироза медонед яъне чӣ мегӯянд? пуштибонӣ кардан ай зана, ай бигем модар ё ки ай худмон, ай худмон. биё бегонара на дигар нафарро мисол наёрем. духтур имрӯз биромада нигоҳ кунед чӣ мегӯяд. ба куҷо бо ай милисааш битарсӣ ва ай дигар коргарои орган битарсӣ. мувофиқи ҳамин сарқонун ин бояд ҷазо бигирад. ба шаъну шараф, ба номус, ба обрӯи як ҳамватан ё ки як шаҳрванд як бигем сухан кардан боша ё ки амалӣ ба ҳар роҳи набоша, ӯ ба худаш ҷавобгарӣ дорад. кодексҳои ҷиноиро фаромӯш кардем. нигоҳ кунед, мо ба ягон ҳолат бо мегӯем ки на ба қонуни бигем дунявӣ чи амалӣ мекунем, яъне гӯш мекунем, на ба қонуни шариат. 27 солаи мода як пионистка барнома ташкил кардай, барнома сохтай, мувофиқи гапҳои ҳамо агарчи намефорамон шумаш мебинем рафтестем. имрӯз ина нигоҳ кунед, духтур биромад гап зад. 10 сол пеш фикр мекардем ки духтур боша ё милиса боша ё ки намедонам дигар коргари ҳукумат бихеза як модарта ё ки як ҳамватанта бигӯяд намолта бикаш,
дар ҳолу букашат хаб кунӣ тамошо кунӣ бигӯ худоиро бизанае. ман мебинам комментариёда бисёро дифоъ карден, ӯ маънеро надорад ки шумо тамом ай бигем масъулиятӣ озод шиден ё ки масъулиятитона бигем ки анҷом дода то нистен. ман бовар ҳами видеоро ман надидам ки ҳамон кас ради ҳами алайҳи ҳами ягон ҷавоб дода боша дар ҳами навори ҳами духтура ё ки ҳами коммунист буди кадом пионисткае буд. маълуме ки зидди исломае. барое ки зидди ислом набоша ин гапа намегуфт. ҳатто ҳамин нафареро ки камера ҳамин духтура камера мекунад, ҳамин зане камераш мекунад. бу ба филм ки ҳамҷа чанд марди аст, амон метарсан дифоъ кардан як тараф беста, як сураташ бигиранд, як камера кунад. дигар миллатода ин кор мешид, аввалин кори мекардан ку мардуми ҳамун территория ё ки ҳамун халқи ҳамун ноҳия боша, шаҳр боша, деҳа боша, қишлоқ боша, ай вазифаш якум мепарид, сабукдӯш мешид. анам духтур дуюм ба ҷавобгарӣ кашида мешид. лекин мо парво надорем. парво надорем. биён як пешниҳод мекунам. шояд бисёри суханои мада баъзеҳо мегӯянд ин фақат гап мезанӣ, ягон пешниҳод надорӣ. якум пешниҳод дар ин ҳамин масъала, дар ин ҳамин масъалае ки як духтур хест ба занҳо ё ки ба модарои мо шумо яъне таҳқира раво дид. биён видео мекунем, намедонам дар майдон мебироем, бибироем бигӯем ки ҳам духтур ай вазифааш гирифта шава. ку бинем ин корро метавонем кард. ина пешниҳод. як бадбахтш биромад дар масҷид душмонтон кард. дар масҷид диден. коргари ҳукумате ба ҷавобгарӣ кашида намешава. агар ям мулло дар пеши ҳукумат, дарони ҳукумат не, дар пеши ҳукумат мулло ҷама фақат муллоро мегӯм ба хотири чӣ ки ҳукумат муллоро бад мебина. дар мардум муллоро сия мекунад, барои муллоро мисол меорам. ё як ришдор дар пеши ҳукумат, дар корхонаи ҳукуматӣ, як бинои ҳукуматӣ да як духтари юбкадора, ҳақорат не, фақат бигӯяд ки е духтар, ин либоси аврупоие, либоси мусулмон аст. ин ҳамин қабул гӯяд ку нигоҳ кунед чӣ хелиш мекунанд. муллоро як соат пас айтаи замин меовен, айтаи хок зинда ба гӯрш мекунанд ки ту ба обрӯи як нафар мувофиқи ана хеле корода мувофиқи сарқонун амал мекунанд. мегӯяд ту ба обрӯи як нафар, ба зиндагӣ, ба шахсияти як нафар кор гирифтӣ. диден? мо бошем чӣ нишонаи ҷаҳолате. вақте нафаре ба худо месупорӣ, нишонаи ҷаҳолате. ҷаҳолат яъне ахмақӣ ва нодонӣ ва гумроҳӣ ва бесаводите. мо бояд ба худо насупорем. шумо чӣ кор кардем? худо дидестае, ӯро ҳам дидестае, моро ҳам дидестае. китобҳои исломида дар таърихда нимчамлоҳо ай бисёртар хабардоранд ё ки толибилмо ё нимчам мусулмонҳо дар кадом қавм, кадом бигем миллат, кадом шаҳрое ки қадима ман гуфтаистам худо вақте азоб роӣ мекард, мефиристод, дар ауҷа аввал ҳамун нафарое ки дар байншон ранг мо шумо ина мо ҳазратпарастанд, баъзеҳо ҳазратпараст, муллопараст, шахспарастанд. яъне ки мегӯянд ки инаи намозша дар каъба мехонанд, намози бомдодша пешинша меравад дар мадина мехонад, асрша дар намедонам осмон мегӯянд, дар дигар ҷо ба гуфти шумо авлиё дар тоҷикистон ҳама дар назар дорам. авлиё метрошен ку баъзеҳора. анами худованд мегуфт ки аввал анамо дӯсто намедонам солеҳо анамо одамои хуб азобабар ҷабраиле мегуфт даболи амо брезон, даболи амо чапака мо кӯҳ боша ё ки ов боша ё ки алов боша. вақти ҷабраил амо фариштаҳо мепарсиданду парвардигоро иҷа азоб барои гунаҳгоро, барои одамои бада, ин одамои хубанд ё ибодати тира мекунанд ку, гирьяву зора мекунанд ку. худованд мегуфт ки ин нафарое ки одами хубанд, одамои бада айрашо нагардонданд, одамои бада ранги худшо накарданд, ё шиштанд ба ибодату ба тоату ба бигем зораи худшон, яъне ба худшон дилшон сӯхт, худшон бигем наҷот доданд, аммо ба бегонаҳо ё ки ба тарафҳо ё ки ба шахсҳои гирди атрофшон кор нагирифтанд, даъват накарданд ӯро. мо шумо ҳам ҳамие фикр мекунед ки ягон кас дуо намекунад дар шабона рӯз дар Тоҷикистон, чи ай ҳазраташ, чи то пазраташ, чи ай пешво то пасво. дуои ки қабул мешавад? дуошон қабул намешавад.
اگر دعا قبول میشید ظالما وقت نابود شدن. 27 سال گذشت، 27 سال چی در نماز جمعه شون با قوم با همون تمامی نمازخوان دعا میکردن، چی در الوهیدگی. واقعا این دعا چیزی بد نیست. این گفت ما معنی رو نداره که دعا چیزی بده. دعای ما و شما برای چی قبول نمیشوه سبب داره. حدیثا رو شما بسیار شنیدگی اینو که خوندگی این میدونین که دعای شخصی که بگیم امر معروف نهی از منکر نمیکنه، به حرام ها و به حرامکارها و به بگیم ظالما دست داره، همکاری داره، دعاش قبول نمیشوه. این یه معنی گپی ما. خب دیم نقطه‌ای که ما میخوام بگم یکم پیشنهاد کردم که علیه این بدبخت باید ما هر راهی قطعی باشه باید چاره بندشیم، چی نوار باشه چی صدا باشه پیشنهاد کردم. همچون یک هموطن اگر که ننگ ناموس داشته باشه یا که بگیم که دفاع کردن در قدرت داشته باشه، مرحمت هر کاری که خودت میتونی کرده و هر راهی که باشه اجازت بکن. دیگه کسی نپرس، قانون نگاه نکن. دیگه پیشنهاد اگر که این کار نتونین، یک کار عادی آسان، کسی شما را ضرر هم نمیته، کسی شما را حقارت هم نمیکنه، بد هم نمیبینه، حتی بد هم نمیبینه، به جوابگاری هم نمیکشتون. عذرخواهی کردن ای زنها، بخشش پرسیدن ای زنهای چی در داخل تاجیکستان چی در خارج تاجیکستان. بهترین بگیم که راهی که تو نه ضرر میبینی، نه بگیم که بلا به سرت میاد، نه یکو پرابلم به خودت تشکیل میکنی، با گفتی و سزدود میکنی. شخصا من بخشش میپرسم از زنهای داخلی و خارجی، یعنی زنهایی که در خارج هم کار میکنن تاجیکستانی، به خاطر نتونستم دفاع کرده و فقط همین قدر امکان دارم که با سخن یا که به طریق همین نوار میگم که عمل این رژیم غیر قانونی بد غیر قانونی هست، من را محکوم میکنم. یا بدبختن یا دشمنن، من یا را دشمن میشناسم، من یا را دشمن میشناسم در تمام حالت، در تمام حالت من یا را دشمن میشناسم. حتی اگر بروان زنها را خودشون نمال بخرم برام بگن مه اپا جان سطر که مه اکا جان توقی را بدوز و خودشون هم همین کار بکنن، من یا را دشمن میشناسم، دشمن میشناسم شون. یا بازی میکنن، حیله و مکر میکنن شما را، شما خرسان نشین، ولی مکر حیله و نیرنگشون ای پیش ای و این هم قدشمنیشون یک مسجد کلانتری نه 10 سال شد که ساختمانش رفته سه. انا بینن که وقتی او را ساز میکنن همین نو به همین زودی و قریبی بینه بدن قرصک زنی و بگیم که درباری و ای سفید کنه سیاه کنه خشامتگو و مدای خون چخیل با او را مسلمان میتروشن و به ایمانه، چخیل او را قهرمان میتروشن، چخیل او را خدمتگار دینش میتروشن. در نظر دارم ابلیس امالی را و همین قدشمانیش نگاه کنید چخیلش میکنن.